салом алайкум бародари азиз. Ин нархҳое ки худат гуфтагӣ дар шаҳри Перм, ман аввалаш дар шаҳри Перм набудам, вале дар ҳамин шаҳри Санкт Петербург ин нархҳои ту гуфтагӣ соли 2008 2009 2007 ҳамун соло да ҳамин нархҳо қати буд. ҳозир дар ягон ҷои нархҳо қати ягон явқутои ту нависонда ин нархҳо дада нишонат наметиҳанд, вале дода хӯрданаш беста. Як димаш дар киҷо ман катагӣ кардам, мегӯй ки ҷома пӯшида катагӣ намекунам, хеле бо дашнон кареси мана. Аллоҳ наметарсӣ? Ту ба фикрам ки ягон раҳгузаре ҳасти ки наудри канали манро омадӣ. Ӯ видео айдрини YouTube, айдрини прямой эфири YouTube-ум бирида гирифта дар релс мондагӣ. Ту аввал дуро ҳам прямой эфира полный аввал то охирша тамошо ку, ба хулоса таброр дар бораи ман гап зан. Худкушиҳои бегонапарваро шумо я ҳаёти намехелен. Баъд ҳамин баҳмо монданро тонсиё мешава мерен, дар дигар ҷо мезанен, тонсиё миллион да мезанен, мехӯрену